бо мавриди истифода қарор гирифтани маркази савдои кушониён воқеъ дар хиёбони ҳофизи шерозии шаҳри душанбе акнун шаҳрвандон метавонанд дилхоҳ маҳсулоти сохтмонӣ, барқӣ ва қисмҳои эҳтиётии воситаҳои нақлиётро аз ин бозори наву замонавӣ бе мушкилӣ дастрас намоянд. бо дастгирии бевоситаи раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ мо тавонистем як гӯшаи шаҳри душанберо дар қиёс бо 5 сол пеш аз макони нообод ба зеботарин гӯшаи шаҳр табдил диҳем. тамоми инфрасохтори муосири заруриро барои фаъолияти босамари соҳибкорон ва дастрасии мизоҷон ба молу маҳсулоти зарурӣ фароҳам овардаем. бунёди беш аз 2800 ҷой барои таваққуфи воситаҳои нақлиёти боркаш ва сабукрав, нуқтаҳои савдои барҳаво, системаи ягонаи гармидиҳӣ, насби муосиртарин техникаҳои оташнишонӣ, роҳҳои рӯизаминӣ барои бехатарии ҳаракати мизоҷону соҳибкорон, системаи муҷаҳҳази камераи мушоҳидавӣ имконият медиҳад, ки хизматрасонӣ ба мизоҷон дар сатҳи баланд расонида шавад. интихоби васеи қолину парда, мебелу роҳаткурсиҳо, зардеворӣ, рангҳои ороишӣ, қисмҳои эҳтиётӣ ва ороишии автомобил, равғанҳои молиданӣ, олами чархҳо, масъолаи сохтмонии чӯбу тахта, ҳама намуди маҳсулоти аз металл омодашуда, семент, хишт, олами сантехника, техникаи маишӣ, дару тиреза, сангҳои ороишӣ, бомпӯшҳо ва дигар маҳсулоти рӯзгор дар ин бозор фаровон мебошад. барои саривақт таъмин намудани хизматрасониҳои нақлиётӣ ба самти маркази савдои кушониён айни замон хатсайрҳои автобусии рақами 29, 41, 33 ва микроавтобусҳои рақами 52, 19, 12, 53 ва 21 ҳамарӯза ба мусофиркашонӣ машғул мебошанд. минтақаи навсохти маркази савдои кушониён ба 4 қисмат ҷудо карда шуда, маҳсулоти соҳибкорон тибқи талаботи бозорҳои байналмилалӣ ҷобаҷо карда шудааст. аз ҷумла дар ошёнаи якуми биноҳои рақами 16, 17, 18 ва 19 соҳибкорон ба фурӯши қисмҳои эҳтиётии автомобил дар шакли яклуқ ва чакана машғул ҳастанд. дар ошёнаҳои дуюми маркази савдо ҳазорҳо намуди маҳсулоти қолину парда ва жалозиҳо ба фурӯш гузошта шудааст, ки мизоҷон метавонанд чунин маҳсулотро аз ин ҷо дастрас намоянд. дар ошёнаи дуюми бинои маркази савдои кушониён имконияту сифатҳои хизматрасонӣ бо усули бозорҳои замонавӣ байналмилалӣ фароҳам оварда шудааст. нуқтаҳои савдо мувофиқи стандарт барои фурӯши қолинҳо ҷавобгӯ аст. миннатдории худро барои баробарияти ҳукумати шаҳри душанбе ва маркази савдои кушониён мерасонад. аз айвони рақами 47 то айвони 53 маҳсулоти ороишӣ ва сохтмонӣ аз ҷумла семент, хишт, сангтахтаҳо, кафел, серанит, дсп, намудҳои гуногуни хокаҳои гачӣ, сақфҳои ороишӣ, беш аз 2000 намуд рангҳои ороишӣ ва ғайра пешниҳоди мизоҷон гардонида шудааст. аз айвони рақами 40 то айвони рақами 46 фурӯши чархҳои автомобилӣ, равғанҳои молиданӣ, рангҳои ороишии автомобилӣ ва ҷилдҳои воситаҳои нақлиёт ба фурӯш гузошта шудааст. маҳсулоти барқӣ аз ҷумла қандилҳо, ноқилҳои барқӣ, техникаи маишӣ ва дигар ҷиҳози марбут ба барқ дар ошонаҳои якум, дуюм ва айвонҳои аз 20 то 26 ҷойгир карда шудаанд. маконҳои фурӯши намудҳои гуногуни мебел аз ҷумла рахти хоб барои кӯдакон ва калонсолон, мебел барои ошхона, мизу курсӣ барои хона ва коргоҳ дар ошонаи сеюми қисмати аввали маркази савдо ҷойгир аст. тавре иттилоъ дода шуд, бештари соҳибкорон маҳсулоти гуногунро дар шакли яклуқ аз маркази савдои кушониён ба дигар бозору марказҳои савдои ҳудуди кишвар интиқол мекунанд, зеро арзиши молу маҳсулоти соҳибкорони маркази савдои кушониён назар ба дигар минтақа арзонтар мебошад. дар ҳоли ҳозир маъмурияти маркази савдои кушониён ба соҳибкорон имтиёзҳо пешниҳод намуданд, яъне онҳо ба муҳлати 5 моҳ аз пардохти маблағи иҷора озод ҳастанд. маҳз бо истифода аз чунин имтиёзҳо соҳибкорон кӯшиш менамоянд, ки маҳсулоти худро назар ба дигар бозорҳо бо нархи дастрас пешкаши мизоҷон намоянд.